нишасти матбуотӣ Фато Саидов гуфтанд ки гӯё ки мо субҳонаро дар хонаи Заид Саидов мехӯрем. ин аз он член ки давлат метавад ки аз хафои мо мисол мепоянд, телефонҳои моро гӯш мекунанд. ин гӯё ки дахлнопазири моро ҳамчун шаҳрванд ки дахлнопазиро конститутсия ба мо ҳаққи ҳар як шаҳрванд бошад, аз тарафи мақомоти дахлдор ин дахлнопазирӣ риоя нашудааст, яъне меъёрҳои конститутсионӣ поймол карда шуданд. гуфтушуниди телефонии мо ки гӯш карда мешавад, ин ҳам меъёри конститутсионӣ мебошад, аз тарафи мақомоти оҷонсӣ ки риоя намегардад ва ки он гуфтаҳои Фато Саидов дар нисбати мо тӯҳмат мешавад ва дар мадди ва ҳозир аз тарафи мо ин дар муҳокима мебошад ва мо рӯзҳои наздик пас аз омӯхтани ҳамаи ин маводо Фато Саидовро барои тӯҳматҳои кардааш нисбати мо ба додгоҳ медиҳем ва ба мақомотҳои давлатӣ, хусусан ба Кумитаи давлатии амнияти миллӣ ва вазорати корҳои дохилӣ бо ариза муроҷиат мекунем ки оиди ҳимоя намудани бехатарии мо, оиди гайриконунӣ будани қарори мазкур, барое ки дар қарор оварда шудааст ки ҳамаи он амволе ки аз тарафи мақомоти тафтишотӣ ба ҳабс гузошта шуда ва дар маводҳои парвандаи ҷиноятӣ бошад, ин қадар амволе ҳаст ки зиёда аз шояд 60-70% ҳамин амволҳои ба ҳабс гузошта шуда бемошад ба шеървич алоқаманд набошад.